ассалом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. имрӯза видеои мо мешавад дар мавзӯи анамихе куртаҳои арӯсӣ. марҳамат тамошо кунед. Анаи набори якум 700 сомон тройкаяй халат курта поча баъд анамихе зардӯзӣ кардагӣ 700 сомонӣ. бисёриҳо пурсон шуда буданд рости ма чанд моҳ пеш карда будам видеои арӯсира, вале хеле муддати тӯлонӣ гузаштагиай аз видеое ки дар бораи ҳамин куртои арӯсӣ буд. ози бо хоҳиш кардан ма омада ба навор гирифтаистам ва пешниҳоди шумо гардонидистам. умедворам ки камакакам бошад, ба шумо писанд меояд. марҳамат тамошо кунед. анаи набори дигариш боша. агар бо ҳамин ҳамроҳи саломтиякаш гиред 800 сомон тройкаяй, баъд бо саломтиякаш кати 800 сомон. агар ҳамин саломтияка нагиред 700 сомон. ира бинед қафоошам ҳамаш зардӯзӣ кардагиян. ино то размери 46-48 пайдо мешава. ҳамин либосҳои арӯсие ки ози ма ба шумо нишон дода истодам. ина марҳамат анаи намудуш ҳастай 700 сомонӣ иш двойкаяй халатаю баъд анамихе платяи дароз духтагияй. марҳамат зардӯзӣ кардагӣ фасонои нав беҳад хушрӯ. остиношам бинед чӣ хеле нақс кардагияй. ҷада бо ҳаст анаи қиматтаракош. ира бинед платя духтагияй двойка бисёр хушрӯ. ида обручамони вай мешава королевский мешава хушрӯ мешава. қафош ҳамаш анамихе зардӯзӣ кардагияй. нархи 3200 сомонай. материалшам тоза материалай. ози бо дигар хелша нишон метиҳам. марҳамат тамошо кунед. касое ки мехоҳанд ки ба русия равон кунам, ҳанам рақамҳои ватсапи мая дар рӯи экран шумо метавонед дархост кунед. 500 сомон анаи наборай курта поча. ба фикрам баъд халат дора. курта почаву халат. инчунин хостум анаи куртаи сафеда нишон диҳам шумо да бисёртар мепурсанд. ана бинед куртаи сафед ё двойкая анамхе платяи дарозаю аз болош халат. и нархаш 550 сомон. идам агар аз тагиш обручмони королевский мешава хеле дамский мешава. бинед чӣ хеле хушрӯ духтагияй. ранги куртои туркӣ ҳамаш бо аз наздик бинед жемчукай. инчунин ҷадаҳои дигар чизориам ҳаст. ма шумо да пешниҳод мекунам нархошон кати. агар ба касе дар кор боша ба ман нависед. касоне ки дар тоҷикистон ҳастанд мехоҳанд мустақилона омада харидорӣ кунанд, метавонанд ки омада тарафи корвон сити дуюм ряд анамин вайюра дарёфт кунанд. курта почаҳои арӯсира. марҳамат иҷада комплектҳои арӯсӣ беҳад зиёдай. ҳар намуде ки мехоҳед ҳаст. ана инош калтаян тройкао 500 сомониян. курта почаи калтатар. иҷада дӯстони азиз инчунин ҳаст анамин намуд вай барои хатнатӯй анамин комплект бисёр хушрӯай. нархаш 1000 сомониай дӯстони азиз. вай дора кител дора, костюм брук дора, баъд салла дора. ваян ино туркии тозаян. баъд чӣ дора? асо дора. ҳозир нишон метиҳам. тамошо кунед. аз 2 сола сар карда ҳастай размер то анамин 7 сола ба фикрам. ина бинед инаи асошай бисёрам хушрӯ. ози саллашам нишон метиҳам бинед. и аз болои и бо вай дора кител дора. ина марҳамат инаин саллашай бисёр дизайнаш хушрӯай. нархаш қиматтаракам бошад. сифаташ хубай. ина касое ки мехоҳанд мисол барои прокат харидорӣ кунанд баъд метавонанд ки ҳамчун иҷора дода ҳамчун прокат дода кор кунанд. иҷада дӯстони азиз анаи куртоҳо ҳаст дамскиё ё ҳамаш чӣ доранд? обручмондагиай бинед ҳамаш инҷо жемчугкорӣ карда шудагиай. жемчугкорӣ карда шудагиай 1200 сомонан и куртаҳо дӯстони азиз.
ана ин намудуш бо ҳастай, метавонед аз инш гиред. ишам нархш ҳамин хелай 1200 сомонӣ. рангш ранги анамихе слоновой кость, халатай куртаяй. иҷода дӯстони азиз, анаи сирхша бинед беҳад хушрӯай 3200 сомонай. курташ русалка буре духтагиай поёнуш озима нишон метим аз наздик. марҳамат анаи зардузиша бинед чихе хушрӯ тоза. ана поёнуш анамхе омадагиай раскришонный. баъд қафошам анамхе бинед чихе гулкорӣ кардагиай аз қафошам. рангш ранги сурх. анаи халатшайда тур, анами халатшдаям анамхе гулкорӣ кардагиай. иҷода сарандоз дора, бо комплектш тройкая. и платьяи дароз дора, халат дора, сарандоз. иҷода анаи кабута бинед, анаи сирха бинед. ино ҳам беҳад хушрӯан 700 сомониян. озимас вайша кабуча қафошам нишон метиҳам. модели кабучам боварӣ дорум, писантон мегарда. бисёр хушрӯ ро дода шудагиай барои арӯсо. чихеле ки гуфтум размеро ё то 46-48 шумо пайдо карда метавонед. ина марҳамат, и қафошай халата, баъд аз тагш бо кирта дораи беҳад фасон кардагиан. намхе зардузӣ халат қафоша бинед, пуштош чихе оро дода шудагиай. иҷода бо ҳаст атлас, двойкаи атлас. ина киртакативо халаткати 400 сомонӣ. касоне ки мехоҳанд барои арӯсон харидорӣ кунанд, ина марҳамат, и комплекта бинед. комплекти 400 сомона. анаи сафед боша дӯстони азиз, 400 сомонай ишам. ина марҳамат, сафедам беҳад хушрӯвай, қафоша бинед. и тройкаи сафед, кирташ калтатарай, халат дора, баъд поча дора. ина марҳамат дӯстони азиз, анаи намуд бо ҳаст 900 сомония. и платьяяй ю баъд хала дора аз болош, пушту пешаш ҳамаш анам хел сангчакорӣ кардагиай зардузӣ дора, ранги бардовӣ. иҷода бо ҳаст анаи 380 сомона. анаин сабз, иҷода 550 сомона. сафед аст, сафед хушрӯай. баъд ана болода калтачаҳо ҳастай, анаи сабзу сафед. ино тройкаян 300 сомониян. анаи сирх ҳастай, сирх 500 сомонай нархш. баъд 550 сомона анаин ҳастай. инам тройкая курта, поча, халат. иёам хушрӯван. боварӣ дорум ки писанд меоянд ба арӯсакони мо. ма хостум камакак дар бораи ҳамин нарх наво ба шумо маълумотиям. ана барои кӯдако, барои мисол хаднатӯй ҳаст, майдачоаш ҳаст, баъд калонтарако ҳами халато ҳамроҳи салошон. мисол 200 сомон майдачааш, салошон агар 50 сомон боша 250 сомон, калонш боша ҳамроҳи сала 300 сомон меафта ҳангоме ки шумо харидорӣ мекунед. бо иҷа бозорай дӯстони азиз, дар ҳар видео ма гап мезанам, бо такрор мекунам ки аввал биёед нархи навора бинед ва ҷое ки арзон боша ба шумо мисол вай биёра, фоида биёра, аз анамуҷа харидорӣ кунед. мақсади ман танҳо ба шумо нишон доданай ва тақрибан анами нархҳои ҳаминора мисол дар ҳамиҷа чанд мефурӯшанд гуфта нишон доданай. шумо метавонед омада бозора иҷа метавонед гардед, шояд ки дар ҷои арзонтар боша баъдан харидорӣ намоед. иҷа дӯстони азиз, инчунин намхе тоқиё ҳастай. тоқиё нархошон ҳар хелаяй аз анами 50 сомон сар карда тоқӣ доранд то 250-300 сомонара тоқӣ ҳастай. касое ки мехоҳанд тоқӣ харидорӣ кардан баъдан бо метавонанд нависанд ва гап зананд ки чанд сума ба уно даркорай. ма мисол ба уно бо сурат гирифта равон мекунам. тоқиё қимат и муҳраи тоза, сангчаи тозаи сваровски ка тайёр карда шудагиай
аз анами сабаб камака қиматай. Баъд бисёрш бо қиматиё аз зари тозаяю ҳамаш зардузияй. Инҷа бинед ин намудо карона кардаги анӯзи тоқиёи карона дор диадема. Касоне ки мехоҳанд метавонанд омада аз ино харидорӣ кунанд. ҳама чӣ ҳаст. фасонашонам бисёр хушрӯана ино ҳастаем. хоразмӣ меган ира ба фикрма хато накунам. тоқиёи пардор иноям ҳам хеле нархошон 60 сум 70 сум ҳар хела нарх доранд. кадом нархе ки мехоҳед метавонед ки ба чениями хоҳиштон пайдо кунед. дӯстони азиз, ане хеле бухарски якта будай размери майдаяй, размери 44 шояд 44-42 боша. материалаш корейски тозаяй. баданами зарошон бинед чихе зардузии хушрӯ кардагиан оригиналай. ҳамаш анамихе зардузии тоза ҳамроҳи анамихе вайшай барои сар румол барин кардаги ҳастанд. инам зар духтагиан. қафоша бинед омадагиай 1300 сомонаи комплект, вале ҳамаги як донаяй. чихеле ки гуфтум размери майдаяй, чизи оригинал. чихеле ки мегӯянд як дона мондагиай. курта почаяй ваяй и калтаяй. курташ калтаяй. на марҳамат тамошо кунед. шояд ки ягон кас мебинаду мехоҳад аз ҳамин дӯзад. иҷода манами вая хостум нишон тием. ини комплектам хушрӯи дӯстони азиз 2200 сомонай. платяу халат дора. баъд анавай тоқии хоразмӣ. ия манам хе заркориву нигинакорӣ кардагиян. кори дастиян. ҳамаи ҳамино кори дастиян дӯстони азиз. ана тройка ҳастай сарандоз дора. курта халат беҳад хушрӯ барои арӯсако 1100 сомон. ҳамаш ҳамихе жемчукатияй. ана ин комплект бошад тоқи тур халат курта поча 600 сомон. ана ин комплектш бошад 3200 сомон. комплекти аз ҳама қимати хушрӯ. и сарандози беҳад фасони хушрӯ дора. заршам халат зардузишам хушрӯвай. баъд ана ин вайша бинед дӯстони азиз. саломтиякшам ҳамашам хе комплект кардагиян. курта дора халат дора сарандоз дора. баъд анамин комплекти саломтияк анамхе барои салом додан. келин салом. хулоса дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо.